салом алейкум подписчикони азизу меҳрубон, апа хоҳаракон, модарон, ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯям. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. баъдан моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборакбод мекунем як бори дигар. ҳамаи шумо анав меҳмонои нав ёки подписчикои пешинам ҳаматона хушомадед мегӯям. ман хурсандам ки худи ҳозир шумо дар канали ман қарор дорем, бигем ки видеоҳои маро тамошо кардастем. ирӯз духтарҳо ҳама якҷоя ялама тайёр мекунем. ялама яъне як хел одамо шавла меган, як хелоҳо намедонам, ҳар ки ҳар хел талаффуз мекунад. ҳамин хел дар рафти видео мебинем ки чӣ тайёр мекунем. Мо ялама мегем. дар ҳамин хӯроки мо дар кор мешавад. чӣ хеле ки шумо дидастем, сабзӣ, пиёз, картошка, помидор, болгарский, ба иҷода духтаро чиай? Укроба. Ма укроба шохчаҳоша мегирам барои салат кардан ёки барои рӯи вай хӯрокмон чошидан. баъдан ин чӯбош ҳастан ку ин чӯб нестан амхе мулоим макай иам зелинай ирам намепартом духтаро. ира дар нами дрони хӯрокмон меандозам. бениҳоят маззаи намо хӯроки моро ба мазза мекунад. хай духтаро гапа кам карда кормона сар мекунем. инами хел хай гӯштора бигем ки куби куби реза мекунем. реза мекунем куби, баъд жарид мекунем. баъд давоми чизора ман хел андохта жарид кардан мегирем. баъд ин чизи мо хӯроки мо дар кор мешавад. нахӯд, баъдан бринҷ фикр мекунам инамиқа чиз дар кор мешавад. бисёр хӯроки бигем ки ба мазза ҳай мада маҳқулай хай намедонам, хай шояд ки ба дигар касо маҳқул набоша. ҳар ки дӯст медора мехоҳад тайёр кардан метавонем ки инам хел шумоам бигем ки видеои ман шумо ба завқ шаваду бихозем шумо ҳам тайёр кунед. агар куниш дошта бошем хароб хеле ки медонем ҳар ки ҳар хӯрокро дӯст медорем. ман ҳамин яламаро дӯст медорем. барои ҳамин хостем ки имрӯз ялама тайёр кунем. хостем ки видео кунем якбора дар канал фарқам ҳар шахсоне ки мехоҳам ёд бигирам ёки бигем ки канали маро тамошо мекунанд зад доранд ки ман ягон видео фарқам подписчикои азизу меҳрубонон ман хостем ки якбора видео кунам подписчикомам тамошо кунанд. дар вақти ҳамин бигем ки маҳсулота реза кардан меохам камеам бошад ба намо саволои шумо ҷавоб бидам. я апаки азизи мо савол карданд ки хоҳарҷон ана ҳамон посудаҳое ки дорем ёра дар ҳамин ҷа харидаем гуфта пурсидаем. не духтаро ман вақте ки меомадам ҳамин ғарибӣ бигем ки посудаҳоро қатъим оварда будам. посудаҳои ҳамн истифода мебурдагии худман қатъим оварда будам. азбасе ки ман хай чӣ хеле ки шумо медонед ман 4 фарзанд дорам, шавҳар дорам. мисол ин чизо дар зиндагии одам беҳад зарурай дар корай. ман аз табақи чӯӣ сар карда бигем ки 2 табақи чӯию дегу кафгиру корду қошуқу вилка ҳамида бузгор чизе ки дар кор мешавад духтаро. ман ин чизоро қатъим овардам аз тоҷикистон. яъне посудаҳо ҳамаро аз тоҷикистон қатъим оварда будам. барои наи намагираку чӣ пурсидем? барои намё пурсидем духтаро. инро ман аз ҳамин ҷа харидам. 600 рубли буд. анам хали ман аз ҳамин ҷа харидам ира духтаро. аз давоми чизоро қатъим овардам. ягон чизо янам хел мели чира харидагӣ ҳастам, лекин зиёдша аз тоҷикистон овардагиам. хостам ки ҳамин саволи шуморо ман ҷавоб бидам. ана баъд як подписчики азизу меҳрубони ман ки видеои маро тамошо кардианд бигем ки ана мо гӯшт бирён кардам камтара гӯшти мулоимат гуфтам барои калонсолон кӯдакода муфид гуфта. ана мо подписчики ман дар модаршон нишон додианд. модаршон тамошо карда маҳқул кардианд. бениҳоят хурсанд шидианд. хеле дуоҳои хуб барои ман додианд. ман зиёд миннатдорам. агар видеои маро тамошо мекунед подписчики азизи ман ба модаратон саломи маро бирасонед. ман миннатдорам ки шумо
сабаб шидену нишон додену ана модари мо тамошо карда мада дуо додан модари 93 сола дуо додан и кори гемки кори андак нест дуои пирора гирифтан чӣ хел хубай ман зиёд хурсанд шидам бугу мешавад духтаро барои ҳамин зиёд миннатдорум манам хеле духтаро ай ҳамаи шумо миннатдорум ай ҳар яки шумо миннатдорум ки намхел моро дастгирӣ мекунену намхел мо барои шумо бо нами дучанд завқмон зиёд шида видеоҳои зиёдтар бугем ки тайёр мекунем ба завқ агар шумо намхел дастгирӣ мекунем лайку камент мекунем подписатсия мекунем морам анамо қадар бугем ки рӯҳия мегирем хурсанд мешему видеора зиёд мекунем духтаро барои ҳамин дастгириро фаромӯш намекунем тез закар медроем подписатсия лайк камент мекунем фикромона менависем баъдан як бугем ки як нафар дар комментария нависидем ки ҷоҳои амо асосиша видео кунӣ гап назана амо ҷоҳои асосиша нишонте хоҳар мешем апа мешем кӣ мешем ҳазор раҳмати калон барои саветон лекин ман чандбора гуфтагӣ будам ки дар ютуб беҳад канал зиёдай видео зиёдай ман гуфта будам ки видеоҳое ҳастанд ки умуман овоз надоранд шумо метавонед ки ай намои видеоҳо истифода баред бисёр чизҳои хуб тайёр кардагианд бе овоз мондагианд шумо метавонед ки дрои нанамора тамошо кунед чӣ хеле ки шумо медонед ягон кори маҷбурӣ нестай дар иҷа ки ман бугум ки шуморо ягон ҷо қапида бошум ягон роҳ қапида бошум гуфта бошум ки биё апа мешем хоҳар мешем биёи анами видеои маро тамошо кунем ки наҷиба ман видео кардестама ки биши амира аввал ту ахири амира тамошо кун гапои маро гӯш кун ман гап мезанам ман видео мекунам ман барои подписчикои худам мекунам барои ӯ шахсоне мекунам ки ба ӯ ами хеле бугем ки видео када гап мезани анам хеле маҳбуба ман барои ҳамон шахсиятҳо мекунам бо ҳар ки бугем ки видеои дӯстдоштаи худша дора ҳар ки подписчики худша дора ҳар ки мухлиси худша дора шумо хубаш ами видеоҳое ҳастанд ки беовоз запис кардагианд музикаак мондагианд тез теза корош накардестиам манам хеле будроена наворо тамошо кунед таби дили шумо ҳамувай метавонед ба ҳар ҷо будроед тамошо кунед шарт неста ки иҷада мисол тай комментарияи ма биёед хеле гапоту набузанед ман ҳама вақт аз сари видео мегӯм ай аввали видео мегӯм духтаро видеои маҷбурӣ неста ҳар ки мехоҳад тамошо кунад кадомеда ки маъқул мешавад анамо фикрҳои хушуша бинависад ман мегӯм ки маҷбурӣ нестай духтаро ютуб калона ютуб бисёр видеоҳои аҷоиб дора видеоҳои хуб дора аъло дора мисол ҳар намуд дора метавонед дигаша бидроем тамошо кунед инам хел хостум ки ҳамин савол даям ҷавоб дода анамон подписчик ҳастанд ё ки подписчик нестанд просто раҳгузар буданд хостам ки анам хеле гапшона гуфта гузашта равад ҷавоб бароянам бо инам хел метавонем ки видеои ба таби дили худама ёфта тамошо кунем духтаро хай дар иҷа мо чӣ кардем гӯшта хушовар жарид кардем пута кашида баъд пиёз андохтум ман наводи пиёз андохтум пиёз ки жарид мешавад инам хел жарид шидеста гӯшту пиёзи мо анам пиёзи мо дар иҷа меандозем помидору сабзӣ меандозем духтаро хостум дигар бор нишон дидем шумода аз ма ин чизоро меандозам барои ки як даст каси наметавонем када мушкилтара камтар ки жарид шид болгарский ошам меандозем ҳозир чӣ мекунем обшо меандозему наход бринҷ картошкаша меандозем духтаро намак меандозем намака меандозем ҳай ки баъд рӯзамона кушодем баъдан чӣ мекунем намакша мечашем хай бехоҳад намакаш нафунем арӯзи ман ҳозир об меандозам ширкузитум наход картошка бринҷа меандозам инам хеле духтаро ман ҳамаи чизи ами бигем ки хӯрокмона андохтум об андохтум баъд мондагӣ чизошам андохтум инам хеле мемонем ки буҷуша духтаро як буҷуша баъд бо алоба пас мекунем духтаро дар иҷа мо чӣ тайёр мекунем пахлава тайёр мекунем лекин ман ози гуфта наметавонам ки чанд қад чиз меандозем ман наглазм тайёр мекунам барое ки ман листам дар иҷа майда ҳай вақти ман дар тоҷикистон мекардам листи ман калон буд
ва ман 3 қавата мекардам. Ана ҳозир ман дар инҷа 2 қавата мекунам. Хай ман ҳозир хеле ман сметана дорум, намедонам чанд қа истифода мебарам, хеле наглаз мекунам духтаро. Чиқаре ки шумо мебинед на чие хеле калонае, шедрая летам калонае. Баъд нами даже намедонам ки чӣ қадар гирифтум. 150 граммаи иш бошад 300 грамма. Ман намедонам ҳозир ман чанд қаша истифода мебарам. Хай ҳозираш да ина дар инҷа бигем ки чанд грамм 300 грамм орд гирифтум. Хай бо мебинем дар рафти кор чанд қа мода дар кор мешавад. Якҷоя хай мебинем чанд қа чиз дар кор мешавад. Баъд дар инҷа як дона разрехтел дорум духтаро. Хай хушрувак нигоҳ кунед, баъд маълум мешавад чанд қа чиз рафтагиш. Ана духтаро дар инҷа мо ордмона меандозем 300 грамма. ҳозир каме кунам бо меандозем духтаро. инами 150 грамм маскара бигем ки инами тёрка мегзаронем. дар Тоҷикистон духовкаи ма калонае духтаро. баъд ман дар уҷа мисол 3 қавата мекунам амхале. ҳозир ман намедонам аку ки инҷа ман чӣ қадар расход мекунам. хайна ҳозир 150 грамм маскара гирифтум. ҳозир хай маълум мешавад баъд чӣ қадар андохтем. намира айтёрка мегзаронем. чӣ набоша хеле ай маразилка мегири ях кадагягу хеле набоша духтаро ки баъд хамири мо қахшу намебиёяд. бурорем камтарак дар берун иста. вақте ами пухтупаз карда ништем бурорем дар берун меша. Ruqya dari mara push. Ruqya. Bacham dari mara push. Oğuz'u har xela nabiyim. Bunca bachom chiqadi isteyam. Bani chon xayagum gap mezana ya. Bozi mekunam chi mekunam. Dar kor nest. Oğuz'u buya. Хайна духтаро гузарондем 150 грамма хай гузарондем. Гузарондем акбу. ҳозир мебинем ки чӣ дар кор мешавад бо мода. ира хайна хеле умоҷ мекунем. медонем камтарак орд меандозем, намак андозем. камака бисёр не. Мегӯям ко шипотка сол мегӯям ко намтари. хайна камтарак орд андохтем. нои қариб аз рифитумон аёдмон мебуромад. ҳарчи дар ёдам расид. хаяк фаҳмидан мумкин рамазон одами рамазони чӣ хела аёдам қариб меромад. ям хела умоҷ мекунем. фикр мекунам ки адами орди мо камтарае. барои зибо чӣ меандозем ку сметана меандозем. барои ҳамин ҳозир ман 300 грамм андохтум. чӣ осон кадамаш шумо дар нишон метем духтаро барои ки баъд мефаҳмем да ин инҷа 100 грамми дига ина 100 грамм. инҷа ҷои мука ҳай чӣ хеле ки шумо дидаистен. инҷа ҷои шакарай. инҷа ҷои мука орд ки боша ин инҷа 100 граммай духтаро. ман ҳозир 300 грамм андохтам я бо 100 грамми дига меандозам. барои чӣ ки шумода фаҳмо шавад. хай ман хеле наглаз мекунам. дар видео наглаз иқақшу намебиёяд, наметовад. шуморам хай бо чӣ нашин. чанд қа андохтагӣ буд гуфта. биё. Чӣ? Шумо дар кор? Телефонта бургай бо божо. Майли хайра. Чӣ? ифтор наздик шидеста, кудако дигар чӣ шидем? Чӣ мегӯям? Безобита мешигу? давҷа духтаро чӣ хеле дидестен чӣ масторо мегуфтум оли пиёламои мо тайёр шидеста хай. ҳамаи чизошо дидем ки андохтум. ҳоло ҷӯшидаеста. ҳозир камтараки дига пас мекунам, дараша маҳкам мекунам. баъд дар инҷа чӣ хеле ки гуфтум инҷа 300 грамма будай хай и. ман намедонам ку чанд қаш мада дар кор мешавад. значит мо ҳозир 150 грамм шедрая летара ана орд 400 грамм рафта. анаку чӣ сметанаро ҳозир мебинем чанд грамм меравад. чӣ хеле ки дидестем ман хушрувак карда нишон додестам духтаро.
فکر میکنم نمیقه بسه сметана маз хайра сахт мекунам. Медонед где-то 100 грамми ҳами зиёдчика. Значит мода 200 грамм сметана мерафта. Метавонед ки ягон чизакда бинависен. Кадоме агар хоҳиш дошта бошад. Инама дига намеандозам духтаро. Инҷа хамири мо уже тайёр шудеста. ана кози ма гуфта мегзарам ки да ичқа маҳсулот рафт. 400 грамм орд. метавонед ки намевазиро бинависен. ҳайвоҳо зиёд шумо метавонед хай яке ягон кас дар комментария яке пурсиданӣ мешавад. Барои намо гуфтаниям ки мода ҳозир 400 грамм орд рафта. Ана 150 грамм маска шедрай летохи. Ана 200 грамм сметана. Чхел ки ман гуфтам на глаз мекунам, на глаз кадемо, все равно граммоша ҳисоб кардам духтаро. Барои шумо да фаҳмошиданаш ҳисоб кардам. И духтаро баъд бугум шуморо ки и листи майда ҳай айма барои ҳамин майқа кам гирифтам. Листи одилда и ками бадай барои ҳамин и барои листи майдаҳа кай. Анами барои листи одил кунен агар ҳамин граммотона камтар зиёдтар кунен баъд соз мешава, хушрӯ мешава. Ина духтаро чикар ки диден ман видеоро пауза накардам, хушрӯ гуфтам ки ҳамаш хушрӯ биёяд. Инам хеле хамири мо бигем ки тайёр шуд бигем мешавад. Ман камтарак чӣ кунам? Такша об кунам ки начаспад. Ина духтаро. Ана мо хамири мо инами хеле тайёр шуд. Оз майра ду тақсим мекунам. Намедонам дар видео омадак, наомадак. Видео камтар яниматар шуда. Ина духтаро хай. Хамири мо тайёр шуд. Ман чӣ хеле ки шумо да гуфтам. Чанд грамм рафтагӣ инами ҳам хамира. Ман дар ягон ҷош пауза накардам, ягон чӣ илова накардам. Ина чӣ хеле ки диден шумо, инам хеле хамир тайёр шуда. Майра ду тақсим мекунам. Ана ман ду қавата мекунам ҳозир. Ман бигем ки дар Тоҷикистон мекардам, 3 қавата мекардам. Қавати байниша тинакак аввал пухта мегирифтам, баъд мемондам дар байни иёр. Ана ҳозир боша инами ду қавата мекунам духтаро. Барои ки дер шудеса чӣ мешава? Ифтор мешава, барои ҳамин тезтарак кунам мегум. Инам хай ду тақсимш мекунам. Ду тақсими баробар мекунем духтаро. Дамо ду дона тухм дар кор мешава. Бигем ки зардиша ай сафедиш ҷудо мекунем хушрӯвар. Анами зардиш нагзара духтаро дар оҷа. сафедиша қатъи шакар лаб мезане. Зардиша боша чӣ мекунем? болои амон пахлава монда мемолем ки хеле рӯш хушрӯвар шавад. ози мо ира лаб мезанем. Шакар меандозем. 1 пиёла шакара. Ман хай вақти лаб заданда овоз баланд мешавад духтаро. Ман лаб мезанам, бози ай пауза мерорам. Ина духтаро. Инам хел ду дона сафедии тухма қатъи 1 пиёла шакар лаб задем ба миксер. Инам хел тайёр шуд. Анака мо метавонем ки чӣ кунем? Зворои мо дар холодильник будан. Дар холодильник бировардем шуд. золам метавонем ки чӣ кунем? Тинук кунем. баъд дар инҷа чӣ дорем? Чормағз дорем. Мавиз дорем, мавизи сиёҳ. хеле хушрӯвар тинук мекунем. дар лист хушрӯвар тинук мекунем духтаро. инам хеле духтаро ин чира тинук кардем.
خمیرمون تنگ کردیم خیلی علاوه کش کم تر خیلی میبرداریم که چی وقتی محصولات های درشت انداختیم خمیر بالاگی را که موندیم محکم کده بتونیم. برای همین چی میکنیم تنگ کردیم همین تخم شکر لط زده بودیم همین را در بالای همین میریزیم. خشروب میریزیم چی میکنیم برابر هم اینجوش را تقسیم میکنیم. خشروب کور میکنیم شه چند روز شده بود که امی بچه‌ام امی را تیار کنه گفته است بودن میکنم گفته دیگه هم تمام دک این امی روز خیلی روزش رسید این تیار کردم هم برای بچه‌ام هم خواستم که به شما هم نشان دیم چقدر که دیدین گرم کده خوش رو کده نشان دادم شما ده فکر میکنم که اگه جای نفهمش نموند چقدر که ما گفتم ما این لیست که مایده های ما نمیدونستم که در این چند کمی شود چقدر چیز باید ما استفاده برم نمیدونستم چقدر که دیدین برابر شما نیازی هم نشان دادم و هم تیار کردم خمیرشه نشان دادم چند چیز رفتگیشه. اینم خیلی خشروک شکلیم تقسیم کردیم که میتونیم که چی کنیم چورمغز مونا بچوشیم اینجا قریب ببینین نیم کوسه هایده نیم کوسه چورمغز داریم در اینجا ایرا منم خیلی خشروک تقسیم میکنیم پخلوای هر کی هر خیلی میکنه دخترها بعد نو تورецкий шаско ای بلندر میزنی اونم به هر خشروک ولی نصیب باشد یکون روز بیان نشون تا میتیم ای بلندر میگذارونی بعد چند قواتش میکنی اونم خودم زیاد میخوام که تیار کنم ولی یک روز تیار میکنم بعد چی میکنم ویدیو میکنم شما در هم نشون میدیم. اینم خیلی نیم کوسه چورمغز ما چوشیدیم مویزه منم خیلی در همه جوش تقسیم میکنیم مویز نمیدونم یک پیوله های به فکرم میتونین که مویز شخصی بسیارتر اندازین یا چورمغز شخصی بسیارتر خیلی کدام چیزی میخواد میتونن که بدوزه خیلی ما این چیزاش هم بگیم که انداختیم بعد این خمیر دیگری مونه ما تنکا کده موندم اینجا بلوش در میمونه خشروک محکم میکنیم شه دخترها خشروک برابر همه اینجاش محکم شود یعنی اینجاش تنکه یعنی اینجاش حواس نشود از بالاتون همه اینجاش برابر شود خشرو میشود بود ما از دخوفکه گریون کردگیم از روی که تیار کردم دخوفکه ده میمونم شه نه فکر میکنم که خشروک محکم کردیم
ана ки розимо тухм мешакем булоша баъд чормағзои дигариш ҳам мемонем. ина духтаро ҳамо зарди тухм дудона буд ҳамра дар болои ҳамин мешакем. фикр мекунам ки ягон мушкилӣ надорад. бонувони мо зиёд ҳунарманданд. ҳамаи ин ҳунарро ай дастшон мебиёяд. ман хостум кардам хеле видео кунам. шумо тамошо ки кардем дар ёдтон бирасад ки ман метавонам бигӯем бихезем тайёр кунем. фарзанду аҳли оила ҳама хурсанд мешавад. бо инам хеле хушрӯбак шакидам. анака намебарем хеле ранги пай борӣ мекунем барои чормағза мондан. инам хеле пай кардем. бинем ки пай кардем барои фақат нами чормағза мондан. хушрӯбак хай нами чормағзоро мемонем. духтаро чӣ хеле ки мебинед мо чормағзоро мондем. ако дар ин духовка да мемонам духтаро. ина духтаро пахлаваи мо тайёр шид. инам хеле пахлаваи хушрӯбак тайёр шуда. деги мо хеле хушрӯбак ҳолиам ҷӯшидааст. паст кардагим духтаро. инам хеле ҷӯшида меистад то вақти рӯзакушоира иҷа ҳамаи чизакҳои мо тайёра. иҷада мо пахлава монай, иҷада инаи чизо монай. иҷа бояд таваққи дига бо бардоштагиём. ай сабабе ки зиёд дӯст медорем аду тавақ бардоштум ки дига ай сари тавақ нахезам. ҳар ки чӣ хеле метавона бихӯра. инам хеле духтаро ба ҳамин видеоро ба охир мерасонам. то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони шумо бошад.